ассалому алайкум гулдухтарони зебо, хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. Духтарони эфири имрӯза оиди кор дар ширкати атомӣ, маркетинг плани ширкати атомӣ мешавад. Группаҳотон катипа делиться кунед, то ки бисёртар лайк шавад ва просмотр шавад. Духтаро, баъд ман оиди маҳсулотҳои ширкати атомӣ маълумот медиҳам ва пешакӣ мегӯям ки ман врач нестам, яъне духтур нестам. Ман маълумоти миёнаи тиббӣ дорам. Оиди маҳсулотҳо ман дар зумҳо, дар обученияҳо, через зум, через контакт, через телеграм канал дар обученияҳо ёд гирифта барои шумо ҳам маълумот медиҳам. яъне ки ҳамин оиди маҳсулотҳо отзивҳое мехонам ва обученияҳоро иштирок карда ва барои шумо маълумот дода мефаҳмонам. Ва боз як чизи дигар ки духтаро, вақте ки мо ягон чиза тавсия медиҳем, ягон маҳсулота, ин лечения нест. Ин тавсия рекомендательного характера мегӯянд. Яъне мо просто тавсия медиҳем. Мо монанди духтуро диагноз намемонем ё ягон чи не. Ва маҳсулотҳое ки дар ширкати мо истеҳсол мешавад, дар ширкати атомӣ, ин биологически активная добавка, яъне баъд аст. Ин дору нест, духтаро. акнун ҳозир ман оиди чӣ гуна кор кардан дар ин ширкат мефаҳмонам. Айни ҳол 16 нафар ҳастанд. Духтаро, эфиркати падилица кунед. Онҳое ки нав пайваст шуданд, хуш омадед мегӯям, духтарои азиз. Ба ҳаматон шоми хуб хоҳонам. акнун сар мекунем. Духтаро, вақте ки шумо ба ширкати атомӣ номнавис шудед, шумо как дистрибьютор мегӯянд, монанди дистрибьютор маҳсулота муаррифӣ мекунед ва чӣ гуна шумо ба маош мебароед. Ман содда карда мефаҳмонам, духтаро. бисёр савол мешавад ки агар дар 6 моҳ як маротиба харид бошад, баъд мо чӣ гуна ба маош мебароем. ина, духтаро, маркетинг плани ширкати атомӣ беҳад осон аст. ана инҷа ман номнавис шудам. Ман 2 нафара ман овардам. Шаҳноза, инҷа Сарвиноз ва Сарвиноза овардам, духтаро. ана Сарвиноз, Шаҳноза, дасти ростам ба Сарвиноза, дасти чап ба Шаҳнозая номнавис кардам ва Сарвинозу Шаҳнозаям 2 нафари дигар овардам. 2 нафари дигар овардам. Шаҳнозаям 2 нафари дигар овард. ана ҳамин гуна ин 2 нафари дигар боз 2 нафар овардам. ин 2 нафар боз 3 нафар овардам. ана ҳамин гуна бинарное построение мегӯянд. Бинарное построение значит ҳамин поён ба поён одам зиёд шудан мегирад. Инҷа бошад бе охир мешавад, духтаро. ва инҷа ман номнавис шуда кабинетама фаъол кардам, духтаро. Кабинетама ман 10,000 пиви мегӯем. 10,000 пиви. 10,000 пиви. 10,000 пиви ин яъне бал мешавад. Бал. ина фаҳмо кунам ман барои шумо. 10,000 бал ба кабинетама фаъол кардам. 10,000 бала ман метавонам 400 рублей ба харидорӣ кунам, духтаро. 400 рублей ба. Метавонам 1800 рублей ба. 1800аш, духтаро. 1800 ин агар маҳсулот харидорӣ кунам. ана ин спирулиная харидорӣ кунам агар. ана ҳамин спирулиная. 1800 рубл ин спирулина. ман якта спирулина кати кабинетама фаъол кардам, духтаро. 1800 рублей ба фаъол кардам. ё ки спирулина харидорӣ намекунам, спирулина ба ман лозим нест. ман просто 400 рублей ба бали спирулиная харидорӣ кардам, духтаро. дидед чӣ хел содда аст, осон аст. 400 рублей ба бала харидорӣ мекунам ва намехоҳам ман спирулина. ман мехоҳам ки просто бал харидорӣ кунам. ё ки ман дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунам, ба ҳамин хотир ман доставкаи спирулина дурудароз вақти бисёр мегирад. ман мехоҳам ки тез кабинета фаъол кунам. 400 рублей ба фаъол кардам кабинета. инҷа, духтаро, Шаҳноза одамои овардагишкати, Сарвиноз одамои овардагишкати харид кардан. Шаҳноза
300,000 бал кард, командаш кати. Ин командаи ман 300,000 пиви шуд. 300,000 пиви. 300,000 пиви карданд ино. Ин тарафам Сарвинозам 300,000 пиви кард. 300,000 пиви кард. 300,000 пиви духтаро чӣ гуна мешавад? 5 донагӣ хемохем кати 300,000 пиви мешавад духтаро. 5 та хемохем ин команда гирифт, харидорӣ кард. Хемохема аз 5 та мо зиёд харидорӣ мекунем, беҳад зиёд харидорӣ мекунем. Мо дар як рӯз 10 та 15 таям мефурӯшем, харидорӣ намефурӯшем. Ина 5 та хемохем, ман просто мефаҳмонам ки амин 5 та бали хемохем уже 300,000 мешавад. Инҷаям 5 та хемохем фурӯхтем. 5 та хемохем фурӯхтем. Ана аллакай як степи ман маҳкам шуд духтаро. 5тагӣ хемохем 2 та линиям фурӯхт. Ман степам маҳкам шуд. Духтаромам степашона бад поён ба ҳозир боз мефаҳмонам чӣ гуна маҳкам мекунанд. Маҳкам кардем. Инҷа ба манба 1200 рублей зарплата мебурад. 1200 духтаро. Вақте ки ман 10,000 пиви кати агар кабинета фаъол кунам 1200 рублей зарплата мебурад. Вақте ки ман балҳои шахсӣ ма 300,000 кунам 3500 ин аз маблағҳои Корея вобаста дорад, аз курси Корея вобастагӣ дорад. 3200 мешавад, 3300. Хайр ман акруглит мекунам. 3500 ба ман зарплата мебурам вақте ки балҳои худама 300,000 мекунам духтаро. Ина дидед, ман просто якум шага фаҳмонда истодам. 3500 зарплата мегирам вақте ки ман 10,000 неву 300,000 бал кунам. Агар 10,000 бал катиям ман метавонам 1200 рублей ба зарплата буроям. Инҷа маошатона маҳсулот кати намегиред ё ки маошатона дигар роҳ кати намегиред, танҳо пул кати мегиред, живии деньги. Акнун духтаро, акнун ман 3500 зарплата мегирам. Инҷа поён духтаро кор карда истоданд. 300,000 бали шуд аз ду тарафам. Боз одамо зиёдтар кор карда истоданд. Боз 300,000 дига. 300,000 дига шуд. Ман зарплатаи ман 7000 рублей мешавад духтаро. Зарплата инҷа множитель кати мешавад. Инҷа множители 15 кати, баъд дальше множители 30, 60 кати меравад. 7000 рублей зарплата мегирам духтаро. Баъдам то ҳамин 7000 рублей гирифтана духтаро ман як маротиба кабинета фаъол кардам. Як маротиба. Боз ман бори дигар кабинетама 6 моҳ пас фаъол мекунам духтаро. 6 моҳ пас. 6 моҳ пас фаъол мекунам духтаро. Ана ҳамин хел зарплата меравад. Инҷа одамои поёни ман, духтаракои ман, ино ҳам 300,000 ва маҳкам мекунанд, ино ҳам зарплата мебуранд. Ягон кас аз ваняш намеғалтад духтаро. Ана ҳамин гуна кор мекунем. Ина дидед чӣ хел осон аст духтаро. Акнун ин барои новичок, барои новичоке ки нав омад, ин бояд дальше боз давомаша вақте ки гурӯҳи кори мова пайваст мешавед, баъд мефаҳмонам. Ана ҳамин савол ба онҳое ки мегӯянд ки чӣ гуна дар 6 моҳ як маротиба бе хариди ҳар моҳа шумо зарплата мебуроед духтаро. Ана ҳамин гуна бинарное построение кати кор мекунед. Акнун духтаро боз як саволи дигар, беҳад савол 3-4 нафар савол додан оиди, медонед, оиди нони, сок нони духтаро. Сок нони чӣ гуна мо ба организми мо фоида мебиёрад. Дар бораи сок нони духтаро ман дар телеграм канал мастерое ки чандин сол кор мекунанд ва ё ҳам обучение гузашта омадагӣ оиди ҳамин сок нони обучение мегузаронанд. Ман аз ҳамуно дида манам омӯхтам, хондам, ёд гирифтам. Акнун духтаро дар бораи сок нони ҳозир мефаҳмонам ки якум кадом роля бозӣ мекунад духтаро. Сок нони так ҳозир ман кани Азим Исломов. Сколько пускай почитает, все равно зарплаты не хватит, потому что бешеные цены на улице. Ну, сейчас это вопрос вообще о другом.
То, что бешеные цены на улице, это совсем другой вопрос. Мы сейчас разговариваем о маркетинг-плане и о нашей работе. Поэтому это не наша забота, какие сейчас деньги идут, какие сейчас цены, это не наша забота. Так что мы сейчас разговариваем только о нашей работе. А то, что касается политики и всего этого, это не наша задача. Так что давайте не будем засорять чат, будем просто разговаривать о реальном. Инче савол додам, ба ҳамин хотир ман ҷавоб додам. Баъд духтарози мефаҳмонам, баъд саволотамро ҷавоб медиҳам. Ина духтаро, сокнонӣ. Дар бораи сокнонӣ ҳозир ман мефаҳмонам. Сокнонӣ барои организми ҳам занҳо, ҳам мардҳо роли муҳима бозӣ мекунад. Ба ҳамин хотир беҳад дар бораи ҳамин чиз мепурсанд. Ман гуфтам, тасмим гирифтам, ки дар ҳамин эфири худам мефаҳмонам. Так, сокнонӣ од атоме. Так. Ана духтаро. Ана ҳамин сокнонӣ. Сокнонӣ аст. Сокнонӣ кадом роли бозӣ мекунад, духтаро? Сокнонӣ. Ин чиз, духтаро, вақте ки организми мо ҳамаи бемориҳо аз стресс пайдо мешавад дар организми одам. Ва вақте ки мо сокнония истеъмол мекунем, бисёртар аз опухолиҳои злокачественӣ ёрдам медиҳад. Демак, опухолиҳои злокачественӣ роҳ наметиҳад, ки ва ё афзоиш кунанд. Сокнонӣ, анамихел ҳамин намуд мешавад. Сокнонӣ вақте ки мо истеъмол мекунем, ана ҳаминҷа трубочка мешавад, ана ҳамин роҳ кати масалан ҳамин оди карда фаҳмонем, ҳамин роҳ кати ҳамин опухол питатса мекунад, яъне афзоиш мекунад. Вақте ки инҷа мо сокнония истеъмол кардем, сока истеъмол кардем, ана ҳамин роҳа ба пуррагӣ, ана роҳи питательнии опухоля сокнонӣ маҳкам мекунад. Дидед, духтаро? Ана ҳамин хел маҳкам мекунад, баъд роҳ намеёбад, ки опухол афзоиш кунад. Ана ҳамин опухол афзоиш намекунад, сокнонӣ роҳаша маҳкам мекунад. Ана ҳамин сода карда фаҳмонем. Агар оиди сокнонӣ бисёр мепурсанд, ки барои чӣ фоида мекунад. Ва ҳам сокнонӣ аз организм ҳамаи воспалительни процессҳое мебарорад, гормонҳоя восстановид мекунад. Ба ҳамин хотир бисёр вақте ки занҳо мепурсанд, ягон чӣ аз ширкати шумо барои мо тавсия диҳед, барои воспаления, барои занҳое ки аз ҳамин кистаю ҳамин чизо азият мекашанд, ана ҳамина мо бисёртар тавсия медиҳем. Баъдан, духтаро, бори дигар мегӯям, ки ин чизо ҳамаш ин лечения ҳам не, ин просто рекомендательного характера. Ин чизои мо барои шумо просто тавсия медиҳем. Мо намегӯем, ки шумо ба пуррагӣ ҳамин танҳо сокнония истеъмол кунед, шумо тамом ҳамин кати опухолатон бартараф мешавад ё ки нест мешавад. Не, шумо пеш аз ҳама онҳое ки лечения мегиранд, ҳатман духтуратон кати маслиҳат кунед. Дар ҳамаи ҷои анамин баъдҳои мо навишта шудагӣ, ки проконсультироваться с врачом. Ана консультация врача ҳамаи ҷоға навишта шудагӣ, духтаро. Ба ҳамин хотир аввал онҳое ки дар учёт ҳастанд, онҳое ки лечения мегиранд, якбор духтуратон кати маслиҳат кунед. Баъдан, духтаро, оиди хемохем. Хемохем, духтаро, оиди хемохем. бисёриҳо мегӯянд, ки ман хемохема истеъмол кардам, лекин барои ман ёрдам накард. Ман аз бефарзандӣ лечения кардам, лекин ёрдам накард. Ман мепурсам, ки аз бефарзандӣ шумо чӣ қадар истеъмол кардед? Мегӯянд, ки як пачкаша қати шавҳарам дукаса. Духтарои азиз, як курси леченияи хемохем аз 3 то 4 пачка аст. То шумо 3 ё 4 пачка истеъмол накунед, ана ҳамин хемохема 3 ё 4 пачка истеъмол накунед, духтаро, барои шумо ёрдам намедиҳад. Ёрдам намедиҳад. Барои онҳое ки занҳое ки лечения гирифтанӣ ҳастанд,
як пачка хемохем, якта сокнони ва женшен бисёр аз рӯи отзифҳо ин духтаро, аз рӯи отзифҳои он духтароне ки лечения гирифта дар ҳақиқат результат дидаги ҳастанд, аз рӯи ана ҳамин мо барои шумо тавсия медиҳем. ана ҳамин хел духтаро, маълумоти кӯтоҳ ва муфид оиди сокнони, оиди хемохем, оиди сохтани каманда. Акнун саволатон бошад, марҳамат духтарои азиз, ман ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳам. онҳое ки нав пайваст шуданд, хушомадед мегӯям. Так, духтарои атомӣ ба пеш. Гуля Робия Нурова. Ассалому алайкум апаи Рудоба. Иншоаллоҳ ки хуб ҳастем. Дорои спирулина кӯдаки 7 солада тиам залал надорад. Ва алейкум салом хоҳари азиз. Саволи беҳад хуб додед. Ана инҷа как раз навиштагӣ. Рекомендации по применению взрослым и детям старше 12 лет принимать по одной капсуле 2 раза в день. Яъне духтаро аз 12 солагӣ мумкин аст. Инҷа аз 12 солагӣ монанди калоно дуттагӣ истеъмол мекунад. Лекин духтаро дар командаи мо духтарое ҳастанд ки яктагӣ барои кӯдаки 7 сола уже медиҳанд. ана михел духтаро. Так. Апаҷон шумо беҳтаринед. Гуля навишта. Раҳмат хоҳари азиз. Салом алейкум. Забони ширине дорен. Саломат бошед. Салом алейкум. Созен саломатитон созай духтаро. Ассалому алейкум. Таманно Зокирова. Так, а извини, тогда я не знал, думал, как бы считается. Ничего страшного. Мы все ошибаемся. Ассалому алейкум. Ҳамакаса созен хубен духтарои муваффақи атомӣ. Ва алейкум салом. Хуш омадед онҳое ки навпайваст шуданд. Так, она инже Азим Исломов навиштан, ки я таджикский не понимаю, как переводить по-русски. Давайте я вам на русском языке объясню бинарное построение атомии. Может быть, здесь есть девочки русскоязычные. Смотрите, сейчас у нас в нашем эфире речь идет о компании Atomy. Не знаю, вы слышали, нет, это корейская компания, очень хорошая компания, где без ежемесячных покупок можно выйти на хороший доход. Допустим, смотрите, это я, зарегистрировалась я. Я привела своих подружек, допустим, 2 своих подружек, там Свету, это я просто пример привожу, и Наташу. Смотрите, Света и Наташа привели еще 2. Эти 2 еще 3. В общем, в нашей компании по бинарному построению люди выходят на доход. И здесь уже идет бесконечность. Там каждый по 2 человека приводит, и здесь бесконечность идет. И, допустим, вот с 2 моих линий делают закупку на 300 пиви. 300 пиви это 300 баллов. В рублях это получается 24 тысячи. Просто я вот прям так легко и просто объясняю. Допустим, на 24 тысячи одна ветка закупилась, на 24 тысячи вторая ветка. И вы выходите на зарплату. Здесь уже у меня свой личный объем 300 тысяч, тоже на 24 тысячи. И я выхожу на доход 3500. Также и другие девочки выходят уже. Это дальше я объясню. Я просто для новичка. Вот первоначально, что должен знать новичок. И вот здесь доход выходит 3500. И здесь вот на минуточку, смотрите, девочки. Здесь вы делаете 1 раз закупку, закупаетесь. И все. И на этом вы будете закупаться только через 6 месяцев. И вот эту вот зарплату каждые 2 недели вы будете получать. Я думаю, понятно, там тот, кто на русском захотел объяснение. Вот все, вот это вот для новичка, вот только вот это надо знать и все. А дальше остальное, когда вот вы зарегистрируетесь, вдруг, если захотите, там себя или сестру, или знакомых, остальное обучение мы все будем проводить в своих группах, в чатах. У нас все там очень легко и просто, все объясняем, все доступно. Так что, кто хочет работать с нами, присоединяйтесь. А в конце эфира я закреплю свой номер. Пожалуйста, девочки, работайте с нами. Ана духтаро просто якас хоиш кардан ки забони руси кати фаҳмонам тоҷикӣ намедонистанд. Так.
духтаро кани саволотона марҳамат тиед. салом апаҷони ширин. ва алайкум салом Сумайя Шукур ва салом. хуш омадед онҳое ки нав пайваст шуданд. ассалому алайкум апаи Рудобаҷон, шумо беҳтаринед. ва алайкум салом, саломат бошед. ташаккури зиёд барои дастгириятон. салому алайкум Созин апа, худо барори коратон атиҳад. ҳусейнова марҳабо. барои раҳмат хоҳари азиз, раҳмат. ассалому алайкум Созет тинҷи ҳама каса апаҷон. раҳмат духтарои азиз, ҳамамон хубем. фарзандо ҳама хубанд. фарзандои хонаи модарам равон кардам. соҷидамо хонашон равон кардам. ҳамин кати соҷидамо набирача кати мебиёд, кӯдак кати мебиёд аз хонашон. бояд уже ҳамиша бурӯз кӯдакдор шавем моям. ана ҳамин хел духтаро акнун саволоя те духтарои азиз, ман саволотон ба ҷавоб диҳам. ҷураева Гулнора. ассалому алайкум апаи Рудоба. ва алайкум салом. духтаро чӣ хеле ки интернет тамоман безеб ютуб кор карсодааст, тамоман. шумо беҳтаринед. адолат Саимова. раҳмат, раҳмат хоҳарои азиз барои дастгириятон, барои суханои хубатон, барои дуоҳои некатон. аз ҳаматон миннатдор ҳастам. ба ҳамаи шумо низ амин рӯзҳои нағза таманно дорам. Фарангиз Мамаджонова. Атоми сетевой бизнес. Салом алейкум. Я вам желаю удачи. Я тоже в Атоме. У меня тоже свой канал. И всем желаю пешрави. Спасибо вам тоже. Всего хорошего. Ассалому алейкум. Қори бача навиштан. Раҳмат апаҷон. Ман бисёр фаҳмидам. Раҳмат апаҷон. Иброҳим. Кӯдака келини. келинам хонашон рафтагӣ. келинама кадоме пурсисодааст хонашон рафт. ҳамин рӯз гусел кардам соҷидаи хонашонба. так. баъд духтаро дар рӯзҳои наздик насиб мебелое заказ кардем аз хонаи фарзандон. барои шумо навор мекунам. иншоалло тамошо мекунед. так. салом Рудобаҷон, шумо нағзми бачаҳотон дурустми, модари меҳрубон. Ва алайкум салом, раҳмат, худоро шукр. ҳама мо хуб ҳастем. Так, телефона аз вай гирам. ана ҳамин хел духтаро. так. Атомида даъват мекунам, биёед кор кунед. Фарзона Холиқзода. Салом алейкум апаҷони азиз. Ва алейкум салом хоҳари азиз. хона дароем духтаро, стул башинам. кани духтаро саволотон. ҳозир камтарак дига 5-10 дақиқа дигар духтаро эфира ба охир мерасонем. ман ҷавоби асосие гуфтам оиди кор. баъдан духтаро боз як саволи бихоҳем. медонед бисёриҳо мепурсанд ки кор дар ширкати Атоми тариқи ИНН чӣ гуна аст. духтаро ИНН барои чӣ мепурсем? ИНН барои зарплата гирифтани шумо. ҷураева Гулнора. апаи Рудоба, келинатон инҷа ва таваллуд мекунанд. келинамо хонаи падару модарашон рафт барои он ки инҷава роддом нест. ба ҳамин хотир шаҳри Орск рафтагӣ. роддоми мо инҷа маҳкам шудагӣ ҳама ҳамин Орск ба рафта таваллуд мекунад. Фарангиз Мамаджоновна. Атоми сетевой бизнес. Извиняюсь за вопрос. А вы вышли на доход? Фарангиз Мамаджоновна, моя дорогая сестренка, я давным-давно вышла на доход. И этому очень благодарна своим девочкам и своему спонсору, то, что она меня вела по правильному пути. Так что всем рекомендую моего спонсора, меня саму. Приходите с нами, работайте. Я уже на 6-й день вышла на доход. Если кого это интересует, на 6-й день после регистрации в компанию Атоми. Так что, девочки, пожалуйста, присоединяйтесь к нам в нашу команду, в нашу дружную команду.
русикати бисёр савол дода истодан, барои ҳамин русикати ҷавоб додам. Духтаро бо хафа нашавед ки барои чи ним русию ним тоҷикӣ гап мезананд. Барои он ки савол русӣ шуд, ҷавобам забони русикати ҷавоб додам. Так, кани духтаро саволҳои шумо. Апаҷон аз Атомӣ кремош чанд соманд? Духтарои азиз, крем дар ширкати Атомӣ кремҳояш босифат аст. ҳаст 2800 рублӣ кремҳои наборкатӣ. ҳастанд кремҳое ки 1400 рублӣ, лекин дар ҳақиқат результат медиҳанд. ана ҳамин крем ҳозир шумо нишон метиҳам духтаро. ана ҳамин крем. Так. ана духтаро. ана ҳамин крем 1400 рублӣ. худам истифода мебарам аз ин крем. ина духтаро. 1000 рублӣ. Против сухости, против морщин, против пигментных пятен. аз доғҳо, аз доғҳои рӯй, аз морщинаҳо, ҳама тарафа духтаро. ана ҳамин хел. худамам ман ҳозир истифода мебарам. Баъд ивнинг, набор ивнинг 4этапный, беҳад набори хуб. Так, Атомӣ сетевой бизнес. Классно. Аз инам боло равед иншоаллоҳ. Саломат бошед. Ташаккури зиёд хоҳари азиз Фарангиз. салом апаҷон, хемохем мегӯянд бояд рақам кати хӯрӣ. Чӣ ба ин хел фоида намекунад? ғолиб Қайюмов навиштанд. не ин кас намедонам бародар бошанд ё хоҳар, номи ягон шавҳарашон кати бошад. Не, хемохем рақам кати нест духтаро. Хемохем просто дар дохили қутича, ҳозир манба уже тамом шуд, дар дохили қутича номератсияш навиштагӣ. Ин просто барои то рақами 6 духтаро ҳаст. Ин дар як қутича 6 донагӣ, ба ҳамин хотир рақам гузоштагӣ. Ин хел не рақам кати нест. ана пробиотик бошад, рақам кати духтаро истеъмол мекунед. А хемохема не духтаро, рақам кати не. Ҷураева Гулнура. Апаҷон, ин қадар зебо гап мезанед. хай гапзанӣ ман ҳамин хел ҳаракат мекунам ки ҳамин лафзи фаҳмо қати шумо суҳбат кунам, то ки хайр дар ҳар як минтақаи Тоҷикистон ҳар як кас лаҳҷаи худаша дорад. Ман фикр мекунам ки бояд мо адабӣ суханронем, то ки ҳама фаҳмад. ҳар як минтақа бояд моя фаҳмидан тавонад. Мо ҳамамон мактаби миёная мехондем, адабӣ гап мезадем, ки адабиёт ҳамамон хондагӣ. Ба ҳамин хотир фикр мекунам ки бояд мо фаҳмо гап занем. Так. ҳамин кас барои чӣ фоида намекунад гуфтанд, намедонам. Ман рақам кати мо қати духтаромон дидем, пурсидем. Не, рақам кати нест духтаро хемохем. Матлуба Зугурова. Салом Рудобаҷон. Ва алейкум салом. Рудобаҷон беҳтарин. метавонед ки шумо заказ кунед апаҷон, баъд шумо ба моро равон кунед. Амина навишанд. ҳатман хоҳарҷон, албатта. чува не нависед. онҳое ки хемохем заказ карданиянд духтаро, марҳамат, ба рақамҳои ватсапи ман нависед. ана ҳаминҷа закреплено мекунам рақамҳои ватсапа ман, нависед. ман равон мекунам ҳамаша. ман то охира, то гирифтанатона, то истеъмол карданатона ман қати шумо дар тамос ҳастам. Дилафрӯз навишта. Апаҷон, шумо зиқ намешавед дар ғарибӣ? Дилафрӯз. Не хоҳари азиз, ман дар ғарибӣ нестам. Инҷа ҳам ватани дуюми ман аст духтаро. Ман уже 22 сол боз ман ҳаминҷа зиндагӣ мекунам. 21 солагим ба аз Тоҷикистон омадагӣ ҳастам. ҳозир бошад уже аз 40 сола гузашта. Ман уже 22 сол зиёд, 22 сол, 22 ё 23 сол шуд ман ҳаминҷа зиндагӣ мекунам уже Россия ва ана ҳамин шаҳр ба зиндагӣ мекунам. Падару модарам ҳам ҳаминҷа ҳастанд, додару хоҳаром, ҳамаи наздиком ана ҳаминҷа, фарзандом ҳаминҷа ҳастанд. барои чӣ зиқӣ кунам? хайр Тоҷикистон ба рафта мебиёем. Тоҷикистонам ватанамон албатта. ҳамин тобистон агар тинҷӣ тияд меравем духтаро. иншоаллоҳ меравем, хонамо меравем, хонаи Тоҷикистон будаги мо. Так.
апаҷони ширинсухан 100 сола шавед. Саломат бошед хоҳари азиз. Фаберлик навиштагӣ. хонаи падару модарамам ана ҳамин наздикиҳо ва насиб аз хонаи падару модарамам барои шумо як видеоча мекунам. Устоҳошон корое тамом кард ва дина мебелошона овардам. Имрӯз духтарон қати рафта уборка кардем. Тирезаҳои модарама шуштем, полое шуштем, тоза кардем ва мебелҳои нава мемонем ва насиб барои шумо видео мекунам. ман зан ҳастам, апаҷони ширин, дуо кунед мисли келини шумо ҳомила шавам. худованд ҳамаи ҳамин онҳое ки фарзанддор шуданӣ ҳастанд ба орзуҳояшон расонад. ҳамаатон соҳиби фарзанд гардед. ҳамин ҳиссиёти модария ҳаматон ҳамин чиза бинед, ҳис кунед. Мегӯям, мехоҳам ки ҳамаи онҳое ки ташнаи фарзанд ҳастанд, ҳамин орзуи ниятошон ба худованд расонад. ман ҳам дуо кунед фарзандият ҳаматон дасти дуо бардоред. духтарои азиз ҳамин бефарзанду фарзанддор шаванд. сабр навиштан. ана михаил, духтарои гиромӣ. ассалому алайкум апаҷони ширин, сухани мо бо шумо мефахрем, дар группаи шумо ҳастам. Назира навиштан. ва алайкум салом хоҳари азиз Назира. Саломат бошед, хуш омадед. Зарина, апай рудобачува маро дуо наметӣ, манам дугонӣ кунам. Заринаҷон, илоҳим ниятатон ба худованд расонад, шумоям ҳамин ман барин дугонигдор шавед. ҳасан ҳусейн ё фотима зуҳро ё фотима ҳусейн, илоҳим ҳаматона орзуи ниятатон ба худованд расонад. хайр духтаро, онҳое ки ҳамроҳи ман коркарданӣ ҳастанд, марҳамат духтарои азиз, ба ватсапи ман нависед. пешакӣ мегӯям ки ман барои шумо ваъдаҳои миллионӣ намедиҳам. ваъдае ки мошин харидорӣ мекунед ва хона харидорӣ мекунед. Не, ин хел ваъдаҳои ман намедиҳам духтаро. барои чӣ? Барои он ки вақте ки ман ба ҳамин ширкат даже номнавис шудам, онҳое ки ҳамроҳи ман омада кор карданд, ҳамкорӣ карданд ва то ҳол ҳамкорӣ карда истоданд, онҳо медонанд ки ман ваъдаҳои калон намедиҳам. кор кард, лоиқи кори кардагиш ба маош мебарояд. онҳое ки кор кардан намехоҳанд, маош гирифтан наметавонанд. ин хел намешавад ки ман ба ҷои шумо командаи шумое созам, ба ҷои шумо кор кунам. ақаллан мо масъалаи одам ба кӯмак мекунем. ақаллан худатон қатъи одамотон дар тамос бошед, суҳбат кунед. ин хел намешавад, чтоб саволҳои одамотон ба ҷавоб додан тавонед. духтаро, ба ҳамин хотир агар нияти кор кардан дошта бошед, мешавад албатта кор. салом апа, мумкин як савол берун аз кор тиям навиштан. алҳамдулиллоҳ навиштан. марҳамат, савол тиед. нависед саволатона. ана ҳамин хел духтаро, барои ҳамин ба ватсапи ман нависед. онҳое ки коркарданӣ ҳастанд, онҳое ки маҳсулот харидорӣ карданӣ ҳастанд, духтаро нависед. оиди маҳсулот ман барои шумо маълумот медиҳам. мисол дар эфирҳо маълумоти пурра нест. албатта барои он ки маълумота медиҳӣ, уже инҷа савол мешавад, дигар савол ба ҷавоб медиҳӣ намешавад. апаҷон, аз набор ду крем гирем скидка мешавад? апаҷон, аз набор 2 гирем скидка мешавад. хоҳари азиз, ватсапи ман ба нависед, ман саволатон ба ҷавоб медиҳам. майлаш, скидка неву ягон чиз падаркатон равон мекунам. хайр, ватсап ба нависед, маслиҳат мекунем. амина навиштагӣ, ҳатман ватсапи ман ба нависед. так, алҳамдулиллаҳ навиштагӣ. кани саволатон, хоҳари азиз. ман саволи шумои интизор, шумо саволатонро нависед, баъд ман эфира ҷамъбаст кунам. барои он ки пагоҳ душанбе фарзандон мактаб мераванд, бояд тайёрӣ бинем барои пагоҳ. хонамо ягон кас нест. ҳамин хел медонед, ҳамин хел ҳиссиёти непривычный, одат нокарда. так, барои ман одатӣ нест ин ҳолат. хонаи мо доимо кӯдак бисёр
савол ҷавоб. Амина, илтимос номеротона монен навиштан. Дар охири ҳамин эфир хоҳари азиз номерома мемонам. Марҳамат нависед. Ҳардумо маслиҳат мекунем. Апаҷон, ҳамин корои такундоши чӣ шуд? Вай марда қатъи ҳарду занҳояш зиндагӣ дошта бошанд. Хоҳари азиз, медонед ҳамин масъала бисёр савол медиҳанд. Мақсади асосии ман чӣ буд? Мақсади асосии ман Парвиная поймол карданӣ будан. Мақсади асосии ман ба ин роҳ надодан буд. Ман ҳамин коре ки ман мехостам ман кардам. Парвиная ҳуқуқоша поймол накарданд. Парвина худова шукр қатъи кӯдакош дар шаҳри Медногорск зиндагӣ мекунад, дар хонаи худаш, ва фикр мекунам ки Парвина зарар надид, худова шукр. Мо ҳамакаса Парвиная боз якчанд занои тоҷик ҳамакаса ҳимоя кардем. Ана ҳамин. Парвиная, ман шавҳараш ки кордор нестам, намедонам дар куҷо. Барои ман ин ягон дахл надорад корҳои ино. Танҳо ҳамин Парвина просто бе падару модар, бе хоҳару бародар ҳаминҷа як худаш танҳо омадагӣ буд ва ё хостанд ки Парвиная ба Парвина фишор оварданд. Дукаса ман роҳ надодам. Ана ҳамин духтаро. Ман пушти як зани тоҷика, зани болу пар шикастая пушташа гирифтам, ҳимоя кардам. Ана ҳамин духтаро. Логои шуморо ҳамаша дидагӣ будам. Шумо чӣ қадар ёрдам карда будед. Алҳамдулиллоҳ навишта. Ман ин нома даже ин чизое гуфтанам намехоҳам, хоҳарҷон. Ана ҳамин хел духтаро. Апаҷон, мастопатия ҳастам, спирулин фоида мекунад. Ғолиб Қаюмов навишта. Хоҳари азиз, не, умуман мастопатия ва спирулин мумкин не духтаро. Оиди ҳамин мастопатия. Онҳое ки мастопатия доранд, спирулин истеъмол накунед духтаро. Хайр духтарои азиз, ана ҳамин. Касе оиди кор, оиди маҳсулот харидорӣ кардани бошад ягон чиз, ба ватсапи ман нависад. Ба ҳамаи саволотон ҷавоб медиҳам духтаро. Эфири имрӯзамонро ҷамъбаст кунем. Фикр мекунам ки барои шумо маълумоти муфид додам, маълумоти кофӣ додам оиди маҳсулотҳо. Боз ҳам ягон чиз лозим бошад, нависед дар ватсапи ман, ба ҳамаи саволотон ҷавоб мегӯям. Дар ҳамин ҷо эфирамонро ба охир мерасонем. То эфирҳои оянда саломат бошед, сарбаланд бошед. Худо нигаҳбони мову шумо бошад. Хайр.